ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз ман мехоҳам шумода глянцевии ипеки бе нигин нишон диҳам. Якчанд рӯз пас бо нигиндорошам меброя. ҳозирашда хостум шумода бе нигиноша нишон диҳам, барое ки бисёр нафаро бе нигин мехоҳанд. Марҳамат, ина нархшон як либосаш 350 сомон ай. Касе ки бо опт мегира арзон мешава. Ира бинед чанд та ранг дора. Ҳозир ман нишон метам, дига глошам ҳаста, глои рангашам. Хулас ира бинед. И ипеки глянц меганша. Ина марҳамат, ина оранжеви дора, бирӯзовӣ дора, бори новинка. Ина сирх дора. Иёра шуста мепӯшен духтаро, ҳеҷ намешаванд. Ина баъд бежеви дора. Марҳамат. И тинуктара я ибайда. Ай уода. Ина марҳамат духтаро. Глянцай. Блеск шарим хабисёрай. И рангш хушрӯ ина духтаро, сиёҳ ҳам дора. Беҳад рангои хушрӯ омадай. Марҳамат хоҳишмандо. Каседа ки ипек дар корай глянцевиш нависен, мо доставка дорем. Хоҳишмандем ки фақат барои доставка нависен духтаро. Марҳамат. Каседа доставка дар корай нависен. Ина чапанагиш, ина ростанагиш духтаро. Ира ҳозир бо санг мезанан, хушрӯи бад мешава. ҳозирашда бе санг касе хоҳиш дора, марҳамат гирен. 350 сомон беҳад нархи хуб барои анамихел материали фасони ипек. Ина ишам хушрӯа, и рангшам. И дига гла ё ҳамоай. Ана бо бежави духтаро, дига глаш. Ана духтаро, и рангоша бинен чихе хушрӯ, беҳад рангои фасон дора. Иҷа ранг бисёрай духтаро, бо оҳиста дига навородам, баъд бо дига рангорам нишон метем. Ҳозир чанд таиши? Беҳад и ранг модаши. Ана малинара бинен чихе малинови хушрӯ бромадай. Эм хе яркиай наворда оқа хушрӯ наомадестай. Духтаро, ай пеш ярки хушрӯай. Мана малина каседа дар кор бошад. Марҳамат духтаро, доставка дорем, рақамо ҳаст дар рӯи экран. Нависен доставщикмонам занакай. Доставкара мебаранд дастонда метиҳан, агар дар Душанбе бошад, баъд пулай дастон мегиранд. ноҳияҳо бошад, пешаки пулша мепартояд, такси кати равон мекунем. Ира бинен ҳамаш хушрӯ. Ана и рангша бинен. чихе ранги фасон. Ина барои модаротон мехоҳен духтаро, барои хутон мехоҳен, марҳамат. 350 сомон як либосаш. И хели нарх дига намеёбен. И борбори навай. Ако оянда намедонам чӣ хел мешад, лекин ҳозир нархи хуб кати омадагиай. Ана баъд сери бо ҳаста. Ина сериша бинен чихе хушрӯ духтаро. Марҳамат. Бозор да нафрохта, шумо да мана. Якум рулонора барои шумо кушодем. Марҳамат. Мана сериша бинен чихе хушрӯ бо аҷоиб. Аз ин абаяям кардестиан хушрӯай духтаро. Ина барои курта мехоҳен, барои абая мехоҳен. Ина минамуд глянцевии ипеко омадагиай бо нархи арзон 350 сомон. Мана беҳад фасон.